ассалому алайкум тамошобинони азиз. Як ҳолати таърихии хеле хуб аз рӯстои деҳаи Дарғи Шариф ки воқеъ дар ноҳияи Айнӣ мебошад пешкаши шумо мегардонем. Ҳамин шакли хонаандозӣ дар ин деҳа ба дараҷаи аъло пайгирӣ карда мешавад. болору вастагузорӣ. Ина нигоҳ кунед, дар ҳақиқат як ҳашамати зебо, як ҳолати диданӣ аст. устоҳои ширадасти ин деҳа қариб ки 90% хонаҳои ин деҳаро бо чунин шакл омода месозанд. Ва ғайр аз ин, ана инҷоҳо ток номгузорӣ карда мешаванд ва бо гуфти сокинони ҳамин деҳа ин шакли таъмири евраремонт номгузорӣ карда мешавад ва ҳатто печкаи бобогӣ дар ин хонаҳо доимӣ мемонад ва дасторхони ин мардуми шарафманд ҳамеша барои меҳмонҳо кушода қарор дорад. Ва бибинед ки ана ҳамин шакли токҳоро барои чӣ истифода месозанд? Барои гирифтани курпачаҳо, барои гирифтани пасудаҳо, барои гирифтани ҳар нишондиҳандае ки дар хона истифода карда мешавад, ин токҳоро бо ҳамин хотир истифода мебаранд. Дар ҳақиқат як ҳолати зебо, як ҳолати диданӣ, як ҳолате ки метавонад бевосита ҳамчун анъанаи таърихии тоҷикӣ бошад.